салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи чи аст? Дар бораи нафароне ки аз Тоҷикистон дар Русия шаҳрванди Русия ҳастанд, паспорти Русия доранд ва хешу таборҳо ё ки ҳамватанонро ё шиносои худро дар қайди хонаҳои худ мондаанд ва дар ба дари суд мақомотҳо идораҳо сарсону саргардонанд. Барои чӣ? Сабабашро ҳозир ман дар ҳамин видео яъне матраҳ мекунам. аз аввал то охир гӯш кунед, истифода баред ва хоҳиш мекунам ки лайкро зер кунед, то ки ба дигарон равад, дигарон низ аз ин гуфтаҳо бохабар шаванд ва эҳтиёткор бошанд. зиёд ҳамватанони мо дар хонаҳои худ шаҳрвандони Тоҷикистонро дар қайд мемонанд, ё муваққатӣ ё доимӣ, яъне ё ки хешу таборҳои зан ё шавҳарро дар қайд мемонанд ва вақте ки онҳо дар қайди доимӣ меистанд дар паспорти Русия ва баъд ба дигар ҷо кӯчида мераванд, ҳатто пули пардохти ҳамо коммуналиро намедиҳанд. Яъне ҳар моҳа ба ҷои онҳо соҳибхона пули пардохти коммуналӣ медиҳад. Пули коммуналӣ ҳамин газ, свет ва ғайра. фикр кунед ки як нафар мард мегӯяд ман 6 фарзанд дорам, дар вилояти Калуга ҳамроҳи зану фарзандонам зиндагонӣ дорам, хешу табори занамро яъне ки муваққатан регистратсия кардам, онҳо дар оянда паспорти Русия гирифтанд ва хоҳиш карданд ки дар қайди доимӣ монам, баъди 2-3 сол мебароянд. ман онҳоро дар қайди доимӣ мондам, аммо онҳо ба дигар вилоят рафтанд ва ҳозир намехоҳанд аз қайд бироянд ва ман азоб кашида истодаам. оилаи худам 8 нафар аст, ба болои ин бо 4 нафари онҳоро ман ҳар моҳ ба ҷои онҳо пули пардохти коммуналӣ медиҳам. ман ба он кас гуфтам ки вақте онҳоро дар қайди доимӣ мондед, расписка гирифтед, онҳо вай мегӯянд ман расписка нагирифтам ба хотири хешу таборӣ. вақте ки расписка нагирифтааст, ягон мақомот инҳоро аз қайд намебарад, чунки вақте ки қонун аст дар қайд нафареро мемонид дар қайди доимӣ, ҳамон нафар бояд худаш иштирок кунад, худаш ариза нависад ва онро баъд аз қайд мебароранд. вақте ки чунин онҳо намехоҳанд саркашӣ доранд, фақат ба воситаи суд онҳоро метавонанд ки аз қайд бироранд, яъне бо як саргардонӣ дар ба дари идора ва мақомот. ва зиёд саволҳо шуданд. занҳои зиёд савол доданд ки баъзеаш амакашро дар қайд мондааст, баъзеаш тағояшро дар қайд мондааст, баъзеаш мегӯяд ки апаи шавҳарамро мондам, баъзеаш мегӯяд ки ҳамсинфамро, ҳамсоямро дар қайд мондем. ваъда дод, аммо гурехта гаштааст, аз қайд намебирояд. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки фаромӯш насозед. чандин нафарон ба ман савол доданд ки дар Челябинск, Пермске ҳамватанонро, яъне ки ҳамсояҳоро дар қайди доимӣ мондем, баъзе аз онҳо ҷиноят содир кард, ҳатто дар қайди муваққатиам монданд, онҳо ҷинояти вазнӣ содир карданд ва соҳибхонаҳоро кашокаш андохта моҳҳо бурда пурсиданд. фаромӯш насозед ки вақте нафареро дар қайд мемонед, мана дар қайди доимӣ мемонед, мувофиқи қонун вай аъзои оилаи молик ҳисоб мехӯрад, аъзои оилаи шумо ҳисоб мехӯрад. вақте вай ҷинояте содир мекунад, ҳатман шумо пурсида мешавед. барои ҳамин пеш аз ҳама вақте нафареро дар қайд мемонед, забонхати худи ӯро гиред ки ӯ дар қайди хонаи шумо меистад ва ягон ҷиноят содир намекунад, ваъда медиҳад, ягон ҷиноят содир намекунад, шуморо сарсону саргардон намекунад. ҳамин хел забонхатро шоҳидон имзо монда дар хонаи шумо бояд истад. нафареро ки агар дар қайди доимӣ мемонед ва боварӣ надоред, ба идораи нотариус баред, дар идораи нотариус расписка ба забони русӣ диҳад, ба забони русӣ нависад ки ман фалони фалонӣ дар қайди фаҳми хона меистам ва ваъда медиҳам ки фалон рӯз моҳ сол аз қайд мебароям. агар ман омадам натавонистам, ҳатман манро соҳибхона фалонӣ аз қайд барорад. ман мехоҳам распискаро дар нотариус диҳад, печати нотариус бошад, дута шоҳид дар он ҷо имзо монад, шоҳиде ки доимо дар Русия зиндагонӣ кунанд. ҳатман ин корҳоро кунед, сарсону саргардон нашавед ва эҳтиёт бошед ки мувофиқи қонун касеро дар қайд мондед, агар доимӣ то худи анамон кас иштирок накунад, ариза натиҳад, шумо ӯро аз қайд бароварда наметавонед, фақат ба воситаи суд метавонед бароред. ва баъзе нафароне ки дар қайди хонаҳои мардум меистед ё аз хешу табор, фаромӯш насозед ки ба ҷои шумо соҳибхона набояд пули газу свету дигару диҳад. шумо ҳатман бояд пули пардохти коммуналиро ҳар моҳ ба соҳибхона тиҳед, то ки ӯ азоб накашад. ва баъзеаш ба ҷои раҳмат ба хешу табор ҷанҷол таҳдид мекунанд, аз қайд намебароем, куҷо равӣ рафтан гир. ба ҷои раҳмат чунин суханҳо ин аз доираи одамгарӣ дур аст. ва фаромӯш накунед ки ин рӯзҳо мегузаранд ва фаромӯш намешаванд. хоҳиш мекардам садҳо нафар ин видеоро мебинед ва лайк гузоред. вақте ки лайк мегузоред, дигарон мебинанд, дигарон истифода мебаранд ва роҳгум намезананд ва сарсону саргардон намешаванд. дар амони худованд бошед. ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова аъзо шавед, обуна шавед. ба тамоми саволҳоятон онҷо ҷавоб аст. видеоҳои ман ҳамаш дар бораи ҳуҷҷату ҳуҷҷатгузорӣ аст. саломат бошед.